якчанд муаммое ҳастае ки клиентҳои хидмон ҳамида рӯбарӯ шудестанд. Дастгат менависем мигратсиони то чандум дуромад, буромад, ном фамилия, серои ки шумо бифаҳмем ки бояд числаи дошам обязательно нависен. Ба номнавис мисол 20 касен, 30 касен, 40 касен ҳамаро ҳамаи самолёт мефурӯем, ҷамъ мекунем. Баъд касое ки мақсад документото ягон проблема дора, баъд компания Рӯи Сафед не толка пересечени граница ба самолёт мекунад. ассалому алейкум ба ҳама. иншоалло ҳаматон соз ҳастен, хуб ҳастен. шумо қарор доред дар компанияи Рӯи Сафед. хоб бародарон, нашод гузаштани граница бисёр мо да ҳами хидмо ки ҳами корро бисёртар мекунем, бисёр савол метиҳам. баъд якчанд муаммое ҳастае ки клиентҳои хидмон ҳамида рӯбарӯ шудестанд. хоб якум проблема бигем меша, и проблемае ки ҳами последни время хеле ҳами пассажиро айрӯи ҳами чи иштироф шудан. мигратсиони карта. Мигратсиони карта вақте ки шумо Қазоқистон мегзарен, мақсад границае ки мо мегзаронем инҷа дастнависаем, мақсад дасткат менависем. Мигратсиони то чандум дуромад, буромад, ном фамилия, серои паспорт ҳамаша ба даст қайд мекунем. баъд числаша мемонем 3 моҳ, мақсад сурок дорад. бисёр пассажирои хидмон инами чида зидан, мақсад кай дуромадагӣ ма навис меган, то чандум числара амалӣ мекуна, мигратсионида нанавис меган. баъд вақте ки шуморо наменависен, шуморо меқапанд дар раҳурӯ, мисол дар аэропорт ё ки дар ҷое ки шуморо манъ кардан қапидан, бидонед ки шуморо штраф мекунанд. штраф 100%, па закону штраф карданда ҳақ доранд, барое ки шумо нависдагӣ нестед то чандум числа будани границара, мақсад ҳамун мигратсиони сурок доштаниша. 3 моҳай границаи мо мегзаронем, 3 моҳай. баъд бисёр одамое ки мисол тариқи самолёт мегзаранд, ягон ҷо вапшета бигем ки ғайри, мисол международный рейс мепаранд, Турция, Армения иҷо мераванд, мисол 2 бор ёки 3 бор уже задагиян во гости, бисёрш мисол 10 рӯза, 15 рӯза уже гости иҷозат метиҳад, ҳамон аэропорте ки мефурӯяд. бисёрш наметиҳад, мисол долга сурок наметиҳад. аэропорти мо ки дастнавис аста 4 бор, 5 борам ки гости гузашта омадастем, алҳамдулиллоҳ мемонем сурокша, печата мезанам, бе проблема рафта омадастем. хоб мақсади гап ҳамин буд ки шумо бифаҳмем ки бояд числаи дошам обязательно нависен. баъд дуюм савол, бисёриҳо мегӯянд ки шумо чӣ хел граница мегзарем. бародарон, ма нашод ҳамин тема чанд бор гап задагим, як бор дига подробно гап мезанем, шутобе ки бисёри баъд напурсен ҳамин савола. мо через Самара мегзарем. Москва, Самара, туда-обратно ба самолёт мебарем. хоб аэропорти Самарада мефурӯен. шумо аэропорт намебурен, мо хидмот вайтелемон компания одамои хидмон дар ҳамин аэропорт истодагиянд, ба номнавис мисол 20 касен, 30 касен, 40 касен ҳамаро ҳамаи самолёт мефурӯем, ҷамъ мекунем. аввал мебарем кафе, мақсад шумо можед саҳар мефурӯем, можед бегаҳ мефурӯем, ужин или обед мефурӯем, мақсад ужин ё ки обед мекунем. баъд мерем тарафи граница. аз Самара то граница 270 километр, аз чойхонае ки мо мекунем то граница 270 километр масофа ҳастае. ҳамонро ба мошин мебарем бародаро. можед бигем туда обратно 5 соат мешава, можед 6 соат мешава. мебарем миёрем. обратно омаданда дар Самара кафе дорем. дар ҳамун кафе ҷо кардагем, барои занҳо отдельно комната кардагем, барои мардум боша койка места. хоб дар ҳамун мақсад ягон чи ишкамотон сер мекунен, то регистратсияи полёттон сар шудана, ҳамунҷа мақсад дамтон рост мекунен. регистратсиятон ки қариб сар шид, баъд миёрем шуморо дар аэропорт мемонем. инами ҳамаи ҳами процессор бигем дар муддати 24 соат мешава. дар муддати 24 соат рафта миёем да. мисол шумо дар ин 24 соат бигем полни ход фақати мисол дар раҳурӯ нестем. мисол 1 соати 30 минут ай Москва то Самара самолёт кати, туда обратно бигем 3 соат мешава. ба мошин бигем 6-7 соат мондагиша шумо дар кафе дам мегирен, мақсад хоб мекунед то регистратсияи полёттон сар шидана. баъд пассажирое ки опоздат мекунанд, мақсад мо регистратсияшона бисёрша 3 соат пеш мегем ки расчётшона гиранд, шутоби опоздат накунанд. бисёр рейсҳои мо бега соати 5 мепара, мо ода барвақттар мегем, мисол 7 да пара, 4 да мегем ки шутоби опоздат накунанд, баъд ҳамун соатшон дар аэропорт ҳозир шаванд. касоне ки опоздат мекунен, мо бигем билети туда обратно шумо месуда, а як тараф ки нарафтен, а он тарафтона месуда. внутри рейсҳо бисёрш бигем 90% внутри рейс возврат надора. ҳамин сабаб шумо бояд ҳаракат кунед ки барвақттар дар аэропорт ҳозир шавед.
опоздати кардем, моро гунаҳгор накунед. Мо мақсад вақте ки шумо дер карден, мо ягон илоҷ аз даст мо намеояд ки шуморо дурорем. Баъд бисёри бачаҳое ки бе документ ҳастанд, мақсад мегӯянд ки 4 сол 5 сол чи документ надорем, муроҷиат мекунанд. Мақсад бо занг занем бачаҳое ки документ надорем, пешакӣ гап занем ки чӣ документ надорем, чӣ хел шуморо гузаронем. Мақсад одамои худмон ҳастанд аэропортда ҳаракат мекунем ки бе ягон суми зиёдӣ ҳамеёро дар дини договор дурорему бурорем, мақсад границаро гузаронем. Вақте ки шумо документ надоред, ки мегӯм ки раҳда вақте ки 300 километр мондагиша агар ки гаи манъ кард, ягон сум ҳақша мегира. И ҳамин чанд сола ки рафтеста омадеста, шутоби шумодам проблема нашава, ягон сум мегираву айпаи кор мақсад мо дар рӯи сафед мешавад. Тамом. Хоб шумо ҳамин главни опоздат накунед, иншоаллоҳ мондагиша мо проблемам дошта боша документотон, мақсад илоҷи ҳалкунӣ дора. Ҳамин главни депорт набошед ва штрафҳои мақсад 2-3 штраф зиёд набоша. Штрафи зиёдам шуморо метавонад ки проблема кунад дар граница. Баъд компанияи Рӯи Сафед не толка пересечени граница ба самолёт мекунад. Мақсад услугаҳои мо бисёра, ки бисёриҳо намедонанд. Мақсад международни рейсҳо билет дорем. Баъд проверка документҳо дорем. Любой документ ки мисол ҳаста метавонем проверка кунем. Вест, патент ва ғайраҳо метавонем ки проверка кунем. Баъд ҳам одамое ки граница мерен, мақсад агар ки айхтон 100% боварӣ надорем ки мисол документотон соза, пешакӣ гап занен, мақсад маслиҳат мекунем, документҳои шуморо 100% проверка мекунем. Мо хеле бигем ба сайт ба интернети хеле не махсус дар ФМС одам дорем, 100% роӣ мекунем ва суръатҳоша худмо роӣ мекунем ки нами ҳамаш ҳоли мо якта чӣ бигӯм вайшам мемонем болода, шумо худтон бинед ки чӣ хел проверка мекунем. Ин бисёриҳо ки аз сайт мисол 200-300 рубл проверка мекунанд, ӯ бисёр моментода хато мебурора. Ва шумо метавонед ки як ҳарфи номтонро хато нависед, ӯ вообще дигар чиро бурора. Одами депорт намебурора. Агар депорт боша, может дигар чӣ боша. тамошо кунед, боварӣ кунед ки дар қатъ ҳамин компания кор кардестай. Ягон савол боша, марҳамат, мо адресои офиса мемонем. Биёен айпеш мақсад суҳбат мекунем, чӣ муаммое дорен, ҳал мекунем. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат. Канал обязательно подписаться кунед, дастгирии якдигар. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат.